ҳамада салом дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Беҳтарин моҳ дар сол, яъне ки моҳи мубораки шарифи Рамазона ба ҳар як мусалмони рӯи ҷаҳон табрик мекунам. Ва ба муносибати ҳамин моҳ дӯсто, даромади VIP канала 50% кардагиам. Ин аксия давом мекунад 24 соат. Вақте ки дар канал ворид мешавен тавассути бот, кадом тарифи ки чӣ нархи ки нишон додагӣ боша набоша, ӯ нархҳои стандартнии даромад ба VIP каналай. Аз ҳаму 50% месупорен ва воридии канал мешавен. Ин аксия давом мекунад 24 соат, яъне ки як шабона рӯз аз вақте ки ҳамин видеоро шумо мебинен ҳисоб сар мешавад. Як бор дига ҳоло мефаҳмонам чӣ гуна ин аксия. Баъдан касе ки намедона дар бораи канал умуман VIP канал барои чия баъзе одамо мепурсанд ки дарак надошта бошанд. Якум дар бораи аксия. Чӣ гунае ки шумо мебинен бардора вақте ки бода медароен чанд намуд тарифҳо ҳастанд. Фарқ надорад шумо кадом намуд тарифа интихоб мекунен. Бале, ҳатто метавонен ки тарифи як соларо ам интихоб кунен ба 50%. Яъне ки вақте ки дар омаден шумо диден нархномара мувофиқи моҳҳо ҳамура ба д тақсим мекунен. Агар ки 50% касе боша нафаҳма, тақсими д мекунӣ. Мисол 555 рубла тақсими д мекунӣ, чанд мешавад? 277 мешавад, 270 чанд мешавад? Меспорӣ. Ҳамин хел дига моҳҳош ҳам, мисол тарифи як солаш ҳам метавонӣ ки агар ки желанат боша, тақсими д мекунӣ, мешавад 50%. Меспорӣ. Новобаста аз оне ки дар уҷа чӣ нарх нишон додагиа дӯсто. Ӯ нархи стандартни ҳамешагиша. Ин масъалаша фаҳмидем. Ин кор давом мекунад ба дӯсто 24 соат, яъне ки баъди 24 соат гузаштан 50% кор намекунад. Касе ки баъди 24 соат партофт қабул нест. Баъди 24 соат бо ба нархи стандартни худаш ворид мешавен. Акнун VIP канал барои чия? Касе ки надонад. VIP канал дӯсто видеоҳое мешавад ки дар ҳаёт лозимае. Дунявӣ, яъне ки аз ҷиҳати психологӣ чӣ ба ҳама хеле фикрҳои бемаънӣ дар сари моай ва моро азият медиҳад. Маълумотҳоеро мо мехоҳем бештар бидонем ки дастрас карда наметавонем. Яъне ин яроқ ҳамоне буд ки ӯ ба худшон бовар кунанд. Акнун нигоҳ кунед натиҷаша. Дута сиёҳ байнда сафед, сиёсафед, дута сиёҳ ята сафед. Мара ханда мегирад бардор барои чӣ? Барои ки ин одамо аз ҳама одамои заифтар буданд. Чунки дар ютуби тоҷикӣ мо чунин масъалаҳода гап намезананд. Аз чӣ хотир? Аз хотири оне ки мутахассис дар ин соҳа нест. Як, чӣ гуна самооценкаи одама дар замин зада мешавад? Чӣ гуна вардошта мешавад? Чӣ гуна одам метавонад ки зери таъсири ту боша дар ҳолате ки хиёл мекунад ки зери таъсират нест. Аз хотири дигаре ки ин мавзӯъҳои лозим ки ҳастанд, аз ҳамин хотир ба мисли сарусадоҳои ягон намуди чӣ гунае ки шумо медонед, ҳамин мавзӯъҳое ки сарусадои баланд доранд, мавзӯе ҳастад ки дар ҳаёт дар кор нест. Аз ҳамин хотир ино популярӣ нестанд. Барои мисол мегирем, гап задагима дар бораи оне ки чӣ одама маҷбур мекунад ки ботилпараст шавад. Қарсак зада пешвоз гирифтанд ки ӯ герои шидагӣ буданд ва ё мехостанд ки аз онҳо бигзаранд. Барои аз онҳо гузаштан лозим буд ки ҳама бурд кунанд. Ҳама бурд карданаш чие ки ҳама гурӯҳ як рангеро гуфтанд ки вуҷуд надошт дар асл. Чӣ одам маҷбур мекунад ки ҳақqa дида аз ҳақ рӯ бигардонад? Оғоз мешавад моменти хуб шикастан одама ки ба мисли куклае мешавад ки нехели ангушто ришта бастагиа ку дидагиа расмора истифода мебаранд. Чӣ одама маҷбур мекунад ки дурӯғ бигӯяд? Ва нуқтаи муҳиме ки зинбардор қайд мекунад, дар ҳоли эксперимента гузаронидан бояд одам таъппуш надошта боша мегӯяд. Чӣ гуна кунӣ ки бояд вобаста набошӣ аз фикри мардум? Та дар курчок меғалти ҷураҷон, та диюм одама мепурсӣ. Барои он хотире ки як одами дига бо хушрӯе бигаву як бал зиёд шава ки одаме ки безебаи гуфтагира та биҷиқӣ. Чӣ гуна одама мешава ки ақли худша ба зидди худаш истифода баранд? Ба ин нуқта бигем, яъне ки бояд ҳис кунӣ, дуруст? Бале. Яъне чӣ хеле ки шумо мебинен, ӯ ба саводай ва ҷои заифиш ҳамияй. Ба саводай ва ҷои заифиш ҳамияй? Бале бародор, ором шин. Ором шин. Ягон ҷой инноваиш нестай. Ин психологияй. Бале. Яъне чӣ гуна мо меомӯзем он чизеро ки ана ҳамин чизҳои даҳшатноке ки ма гуфтам нисбати шумо истифода набаранд. Мегӯянд ку преждепреждён значит вооружён. Ва ё ин ки барномаи дигар дар бораи стресс ҳамада дахл дорад. Яъне ки стресс чияи, чӣ гуна сар мезанад, чӣ бояд кард, чӣ зарар дорад дар организм, чӣ хубӣ дорад дар организм, чӣ фарқият дорад байни стресси дарозмуддат ва кӯтоҳмуддат, чӣ фарқият дорад байни стресси одами
камбағал пулдор. Бигузор ки ма дар ҷайбум $10 миллион бошаву зиқ бошум. Чем ай оне ки дар мусорка хоб боши ва зиқ боши. Дар умум фаҳмидин чӣ намуд мавзӯъҳо мешавад. Ва ҳамчунин фаромӯш кардан дар кор нест ай дӯсто, мисли як барномаи иловагӣ рубрикаи страшилкае ки медонем шумо дар YouTube буд, мо аз YouTube хас задагием, дар веб канал ворид кардагием ша. ӯ ҳам ҳаст ҳамчун як барномаи иловагӣ. Ссилкаи веб канал дар поёни видео маҳкамай. Дар давоми 24 соат даромад ба веб канал 50%. Ҳисоб рафт.